Рости гап, пури бародару хоҳаро менависанд: «Акай Руслан, мо аз шумо чӣ хел билет мехарем? Мо мехоҳем, ки дар бозии ту иштирок мекунем, участвовать мекунем». Бародару хоҳаро, нархи билети ма 300 рублеай, ба тоҷикӣ 50 сомонӣ мешавад. Дар Душанбе Сити карточка пула роӣ мекунед, дар WhatsApp чек, телефон номер ва номи худтона роӣ манда бикунед, ман шумода номер билет роӣ мекунам. Хай, дар главный бозӣ дар нархи 300 рубле iPhone 14 Pro Max ду штук, iPhone 13 Pro Max, бо пул 20 000 рубле, 15 000 рубле, 10 000 рубле, 5 000 рубле, 50 доллар, 100 доллар, бо разный да дона телефон. Аминора дар нархи 13, дар нархи 300 рубле шумо мебаред. Ошаки ҷонат шумо да шавад.